кайҳон ҳамеша асрор дорад. мо солҳои дароз фикр мекардем, ки системаи офтобии мо як ҷаҳони нисбатан пӯшида аст. Аммо илм имрӯз далеле пеш меорад, ки ин тасаввуротро зери суол мегузорад. ҳар шаб мо ба осмон менигарем. осмоне ки пур аз ситораҳое ки аз мо миллионҳо ва ҳатто миллиардҳо сол дур қарор доранд. мо онҳоро мебинем ва меомӯзем. ҷирмҳое ки аз берун ба системаи офтобии мо ворид шудааст, таваҷҷӯҳи олимонро ба худ ҷалб кардааст. ин чӣ гуна ҷирм аст, аз куҷо омадааст ва чаро барои илм муҳим мебошад? имрӯз мо маҳз ҳамин мавзӯъро ба роҳ мемонем. дар барномаи авҷи зуҳал мо ба хаёлбофӣ роҳ намедиҳем, фақат он чиро мегӯем, ки илм тасдиқ кардааст. барои хубтар дарк кардани мавзӯи мазкур мо бо мутахассисон ҳамсуҳбат шудем. расадхонае ки дар тоҷикистон ки институти астрофизика доро ҳастанд, албатта ин объекта мушоҳида карданд. аз рӯи мушоҳидае ки дар расадхонаи астрономии тоҷикистон гузаронда шуд, албатта тадқиқоти аввалин дароҷа гузаронда шуд ва муайян карда шуд, ки албатта ин дорои мадор аст. ҳангоми коркарди аввалин дароҷа гузарондан хусусиятҳои динамикӣ ҳисоб карда мешавад, ки муайян карда мешавад аз рӯи хусусиятҳои динамикӣ. ин хусусиятҳои динамикӣ ҳамон чиз аст, ки дар атрофи офтоб давр мезанад, мадор дорад, кадом намуди мадор дорад, яъне ки ба ҳисоб карда шуд ва муайян карда шуд, ки албатта мадори ин ба мадори кометаҳои берун аз яъне ки системаи офтобӣ тааллуқ дорад. чунин яъне ки хулоса баровардан мумкин аст, ки ин объекти яъне ки низоми офтобӣ нест ва ин объект аз берун аз низоми офтобӣ, яъне ки ба низоми офтобӣ мо ворид шудааст. барои ҳамин ин кометаи байниситоравӣ яъне ки номгузорӣ карда шуд. системаи офтобӣ то имрӯз ҳамчун маҷмӯи нисбатан устувори сайёра, астероидҳо ва кометаҳо шинохта мешуд. аммо баъзан кайҳон ба мо меҳмонҳоеро мефиристонад, ки ба ин низом тааллуқ надоранд. як объекти аз берун аз системаи офтобӣ вориди системаи офтобӣ гардид, ин дар асл як кометае будааст, ки кометаи байни ситоравӣ ва вориди системаи офтобӣ гардид ва то ба офтоб омада расид. ва ин объект ном дорад кометаи CI Atlas, яъне сеюмин объекти байниситоравӣ мебошад, ки аз ҷониби телескопе ки дар Чили насб гардидааст Атлас, яъне ки сабт гардид. ва ин объект агарчи аз нигоҳи худ характерҳои гуногунро дорад ва кометаҳое ки маъмулан ҳамарӯза мушоҳида мегарданд аз тарафи олимон фарқкунанда буд. фарқкунандагӣ дар он буд, ки ӯ бо як траекторияи номуайян ва номунтазаму ва аз рӯи гиперболӣ ҳаракат мекард. инчунин суръати калони ин комета ки ҳудуди 68 км бар сониро дар бар мегирифт ва сабаб шуд, ки дар осмони ситоразор ҳангоми мушоҳида мавқеи худро дигар кунад ва зуд ҳамон дурахшонии ӯ иваз шуда истад. аз ин рӯ баъзе институтҳои илмии тадқиқотӣ ба омӯзиши ин объекти кайҳонӣ бахусус ба ин комета машғул шуданд ва ҳатто аз ҷониби телескопҳои кайҳонӣ NASA, Джеймс Уэбб низ яъне мушоҳидаҳои бевосита гузаронида шуд. ҷирмҳое ки аз дигар системаҳои ситоравӣ меоянд хеле нодир мебошанд ва ҳар мушоҳидаҳои онҳо барои илм арзиши бузург дорад. то чанд соли пеш олимон танҳо дар назария мегуфтанд, ки аз дигар системаҳои ситоравӣ метавонад ҷирмҳои осмонӣ ба системаи офтобии мо ворид шаванд, аммо далелҳои воқеӣ вуҷуд надоштанд. танҳо дар асри 21 илм бори аввал бо чунин меҳмони кайҳонӣ рӯбарӯ шуд. соли 2017 кайҳоншиносон барои аввалин бор ҷирми ғайриоддиро мушоҳида карданд, ки ҳаракат, суръат ва траекторияи он ба ҳеҷ як ҷирмҳои маъмулии системаи офтобӣ монанд набуд. таҳлилҳо нишон доданд, ки ин ҷирм берун аз системаи офтобӣ омадааст. ин кашф таърихӣ буд, зеро бори аввал олимон бо далели воқеии ҷирми байниситоравӣ рӯбарӯ шуданд. ин ҳодиса исбот кард, ки системаи офтобии мо ҷаҳони пӯшида нест, балки метавонад бо фазои байниситоравӣ дар иртибот бошад.
ба олимони институти астрофизикаи академияи миллии илмҳои тоҷикистон ноил гашт, ки ин дастовард, яъне ин кашфиёти нодири астрономиро дар ҷумҳурии тоҷикистон, дар ватани мо мушоҳида намоянд. Ва мушоҳидаҳо муддати 4 шабона рӯз анҷом дода шуда, бевосита аз тарафи олимони институти астрофизика маълумотҳои илмӣ, мушоҳидаҳои дақиқи астрономӣ ба даст оварда шуд, ки ин натиҷаҳо барои боз ҳам баланд бардоштани, яъне сатҳи илмӣ ватанӣ хизмат хоҳанд кард ва дар оянда, яъне боз ҳам барои ворид намудани маълумоти дақиқи илмӣ ба базаҳои илмӣ, яъне ба базаҳои ҷаҳонӣ аз тарафи олимони соҳа, яъне ба роҳ монда мешавад ва натиҷаҳои илмие ки ҷумҳурии мо ба даст меорад, бевосита нишон медиҳанд, ки иқлими астрономии ватани азизи мо дар сатҳи ҷаҳонӣ қарор дошта. Натиҷаҳои дақиқи илмӣ нишонаи ин ҳама гуфтаҳост. пас аз 2 сол, соли 2019 боз як ҷирми дигар мушоҳида шуд. ин навбат он ба комета монанд буд, аммо масири ҳаракаташ нишон медод, ки он низ аз берун ба системаи офтобӣ ворид шудааст. ҷирми дуюм фарзияҳои илмиро тавқият дод. олимон ба хулоса омаданд, ки фазои байниситоравӣ метавонад пур аз чунин ҷирмҳо бошад, вале танҳо баъзеи онҳо ба ҳудуди мо роҳ меёбанд. имрӯз олимон аз ҷирми сеюм ҳарф мезананд, ҷирме ки тибқи маълумоти мутахассисон боз ҳам аз берун аз системаи офтобӣ ворид шудааст. аз тарафи астрономон, яъне астрофизикон, танҳо 3 то ҷирми байниситоравӣ кашф карда шудааст, яъне мушоҳида гаштааст, ки ин як ай Оумуамуа ҳаст, дуюм 2 ай Борисов ва сеюм 3 ай Атлас. яъне дар муқоиса ин ҷирмҳо аз ҳамдигар чӣ гуна фарқ мекунанд. Кометаи якум, ки соли 2017 кашф карда шуд, ин як ай ба ҳисоб рафта. дар муқоиса бо кометаи Борисов, яъне 2 ай ва 3 ай, фарқияти бениҳоят гуногун доранд. Масалан, агар эксцентриситети мадори кометаи як ай зиёда аз масалан 1,35 ро ташкил медод, кометаи Борисов бошад ба 3,5 баробар шуд ва онҳо таркиб, хусусиятшон, фаъолнокияшон бениҳоят фарқкунанда аст. мо агар ҳар се ин кометаро бо ҳам муқоиса кунем, бениҳоят маълумотҳои зиёд ва фарқиятҳои ҷиддиро мушоҳида мекунем. яъне якум комета ин астероид монанд буд, яъне аз худ қариб фаъолнокӣ нишон надод. ҳатто вақти кашф ва дар мушоҳидаҳои тӯлонӣ кометаи мазкур ба монанди астероид мушоҳида карда шуд ва ҳатто кома дар атрофи ҳастаи он дида нашуд. кометаи Борисов бошад, фаъолнокӣ нишон дод, ҳам кома дида шуд, дар он дум ҳам ба вуҷуд омад ва кометаи 2 ай ин ба кометаҳои системаи офтобии мо, яъне ба системаи офтобии мо бениҳоят шабоҳат дорад, яъне монандии зич дорад. аммо кометаи 3 ай Атлас, ки аз тарафи телескопҳои автоматии системаи Атлас кашф карда шуданд, яъне дар Чили кашф карда шуд аввалин маротиба, ин комета бошад бениҳоят аз 2 кометае ки мо гуфта гузаштем фарқияти ҷиддӣ дорад. Масалан, таркиби кометаи як ай, ки қариб ки муайян набуд, танҳо бо тахминҳо таркиби онро N2 ташкил медиҳад, аммо кометаи 2 ай бошад, таркиби асосии он ҳам H2O, ҳам CO2, ҳам CO ба пуррагӣ мушоҳида карда шуд ва ҳатто ҳангоми нишон додани фаъолнокӣ ва хориҷ кардани газу чанг дар кометаи 2 ай дида шуд. яъне ин бениҳоят монандиаш ба кометаҳои системаи офтобӣ наздик омад.
یعنی خیلی هم شباهت زیش داشت. اما کمیته CI اطلس باشد وقتی که کشف کرده شد و هنگام تحقیقات های بردوام مشاهده ها دیده شد که ترکیب اساسی اون CO2 H2O CO OCO دیده می شود. یعنی ترکیب اون از همه الیمنت های شیمیایی عبارت است. اما فعالناکی اساسی کمیته مذکور با یعنی CO2 یعنی دو اکسید کربن به نهایت زیاد است. مثلا کمیته های اگر سیستم آفتابی با مقایسه کنیم اونها اساسا هنگام فعالناکیشون و خارج کردن گاز و چنگ پیدا شدن دوم این خارجشوی ترشمگیر CO یا اینکه خارجشوی آب بوغی آب به نهایت زیاد مشاهده کرده میشه. اما برعکس در کمیته CI خارجشوی CO2 دو اکسید کربن زیاد مشاهده کرده شد. این حادثه نه تنها ادامه یک سلسله است بلکه دلیل آن میباشد که چنین روندها تصادفی نیستند. جرم سیوم امکانیت میدهد که عالمان معلومات بیشتر جمع آورند، مقایسه انجام دهند و بیشتر درک کنند که فضای بین ستاره‌ای چگونه است و جرم‌ها چگونه بین سیستم‌های ستاره‌ای حرکت می‌کنند. چرا این مهم است؟ هر یک چنین جرم گویا پیام‌رسان کیهان است. آن می‌تواند درباره دیگر سیستم ستاره‌ای، شرایط فیزیکی و تاریخ تشکل کائنات معلومات دهد. برای علم این یک امکانیت نادر است. محض چنین یک جرم طبق معلومات عالمان به حدود سیستم آفتابی ما وارد شده است. برای فهمیدن آن که این جرم چگونه آشکار گردید و به کدام نشانه‌ها عالمان به خلاصه آمدند که آن از بیرون آمده است، ما با متخصصان ساحه صحبت کردیم. هنگام مشاهده هایی که به در رصدخانه استرونومی بین المللی سنگلاخ که مدت 4 شبانه روز انجام داده شد، ما در کمیته مذکور تنها فعالناکی به شکل کاما مشاهده کردیم. یعنی در اطراف هسته آن موجودیتی کاما به خوبی دیده می شد. بنابر سبب یعنی نامساعدی هوا به ما امکان نشد که پیدایش دوم در کمیته مذکور یا اینکه دومی که به سمت آفتاب نگرانیده شده است مشاهده کرده شود. اما همین 4 شبانه روز نتیجه که از مشاهده ها به دست آورده می شود امکانیت می دهد که اوید به خصوصیت های دینامیکی و فیزیکی کمیته مذکور معلومات علمی داده شود. یعنی ما خوب می دانیم که حتی در همین سامانه های اجتماعی به واسطه در جمهوری تاجیکستان کمیته مذکور رو یک سنساسیا کرده بودند. یعنی گفته بودند که طبق گزارش فلان استرونوم کمیته مذکور این کشتی کیهانی است و از بیرون از سیستم آفتابی ما وارد شده است. اما وقتی که مشاهده های علمی در رصدخانه های تاجیکستان به واسطه در رصدخانه بین المللی استرونومی سنگلاخ گذرانده شد، نشان داد که وای یگان جرمی یعنی یگان کشتی کیهانی نیست، تنها جرم است که بیرون از سیستم آفتابی ما به سیستم آفتابی ما وارد شده است. یعنی این کمیته است که به سیستم آفتابی ما تعلق ندارد و فعالناکی آن نشان داد که این یک جرمی یعنی اگر گوییم همچون یک جرم عادی است. یعنی یگان خطر به سیاره ما به سیستم آفتابی ما نداره. حتی سرعت کمیته خود گیپربولی شدن یعنی مدار گیپربولی داشتن این نشان میدهد که وای به سیستم آفتابی ما تعلق ندارد و سرعت کمیته مذکور که از سرعت دومی کیهانی زیاد بود نشان میدهد که وای به جاذبه جرم‌های سیستم آفتابی ما با کمیته مذکور یگان خلل نمیرسانیم. وای به سیستم آفتابی ما وارد میشود چطوری که قید نموده بودند. یعنی از همه مسافه نزدیکترین به سیاره ما آمده بعدا باز مدار خود را دوام میدهد و از سیستم آفتابی ما دور می شود. بنابر سبب اون که
кометаи мазкур яъне мавқеъ макони пайдоишаш муайян кардан бениҳоят душвор аст, чунки вай мадори миллионсоларо тай мекунад, яъне ба системаи офтобии мо ворид мешавад ва ин сабабгор мешавад ки мо айни замон наметавонем мавқеи пайдоиши ҷирмро баҳогузорӣ намоем. олимон мегӯянд ки ҳаракати ғайримуқаррарӣ, суръати баланд ва масири ҷирм нишон медиҳад ки он ба системаи офтобии мо тааллуқ надорад. ин нишонаҳо далели онанд ки ҷирм аз фазои байни ситоравӣ ворид шудааст, фазое ки байни системаҳои ситоравӣ мавҷуд аст. аммо чаро чунин ҷирм барои илм ин қадар муҳим аст? чӣ гуна он метавонад дарки моро аз кайҳон тағйир диҳад? таркиби ӯ асосан аз дуоксиди карбон ва оксиди карбон ва дигар элементҳои дигар таркиб ёфтааст, ки асосан кометаҳо ки инҳо моддаҳои яхин ҳастанд ва омехтаи яху чанг мебошанд, ин ҳам ба ҳамин кометаҳои маъмулӣ низ монандӣ дорад, вале фарқият аз ин кометаҳое ки даврӣ ҳастанд дар он аст ки ӯ яъне ки ин хел дучори таъсироте ки ба офтоб ба масофаи наздиктарин ҷойгир шуд, яъне бори аввал ба ин комета рух дод ва ӯ аз худ як фаввораҳо ва комаи ғайриоддиро нишон дод ва маълум гардид ки тибқи ҳисобҳо диаметри ӯ ҳудуди то 5 километрро, диаметри ҳамин комета ядроаш асlan дар бар мегирад, ҳудуди 5 километрро дар бар мегирад. Вале маълум гардид, як чизи дигаро бояд қайд намоем, ки ин комета ба мо аз он шаҳодат дод, ки дар новобаста аз оне ки ин комета аз дигар система ба системаи офтобӣ ворид гардида бошад, ҳам таркиби ӯ ба монанди кометаҳои маъмулие ки дар системаи офтобӣ вуҷуд доранд, ки аслан кометае ки мо аз кометаҳои системаи офтобӣ мегӯем, ино ташаккули онҳо дар минтақаи канори системаи офтобӣ, яъне абри оорт аст ва тасмаи койпер ном дорад, ки аз он минтақа ташаккул меёбанд ва ба дар тӯли яъне ки солҳо онҳо дар ҳаракати худ масири худро тағйир дода то ба офтоб омада мерасанд. Сабаби асосияш маълум аст, ки ҷозибаи офтоб ва ҳамчун ҷирми марказии системаи офтобӣ, офтоб бо ҷозибаи хеш тамоми объектҳоро ба худ ҷазб мекунад ва онҳоро дар ҳаракати худ нигоҳ медорад. Ин комета ба мо шаҳодат дод, ки кометаҳое ки дар ҳамин галактика дар умум агар ташаккул меёбанд, ба ҳамдигар монанд ҳастанд ва ташаккулёбии кометаҳо, яъне ба вуҷудоии ин кометаҳо ба ҳамдигар монандӣ доранд. ҷирмҳои байниситоравӣ гӯё паёмрасони кайҳонанд. онҳо метавонанд дар бораи шароите ки дар дигар системаҳои ситоравӣ ҳукмфармо аст маълумот диҳанд. барои олимон ин имкониятҳоест, ки бидуни парвоз ба масофаҳои бениҳоят дур маълумоти воқеӣ ба даст оранд. илм ҳанӯз ҷавоби қатъӣ надорад, аммо ҳар як ҷирме ки аз берун ба системаи офтобӣ ворид мешавад, доираи донишҳои моро васеъ мекунад. худ пайдоиши кометаҳо ин бениҳоят таърихи яъне миллионсола дорад, чунки сабаб чист, ки масалан ҳам самти асосии таҳқиқоти институти астрофизикаи академияи миллии илмҳои тоҷикистон ин омӯзиши ҷирмҳои хурди системаи офтобӣ аст, яъне бевосита астероидҳо, кометаҳо ва метеорҳо. сабаби асосӣ дар он аст, ки ана ҳамин кометаҳо, астероидҳо, метеорҳо ин манбаъ ё ин ки манбаъҳои аввалияи пайдоиши системаи офтобии мо ба ҳисоб мераванд. яъне инҳо ҳамчун капсулаи вақт ба ҳисоб мераванд, ки мо ҳангоми таҳқиқот метавонем баҳо диҳем, ки чӣ гуна системаи офтобии мо ташаккул ёфтааст. аз ҳамин сабаб бевосита таҳқиқотҳо дар самти омӯзиши ҷирмҳои системаи офтобӣ бениҳоят назаррас ҳастанд ва кометаҳо дар системаи офтобӣ ё ин ки астероидҳо дар системаи офтобӣ ва метеорҳо пайдоиши гуногун доранд. масалан кометаҳоро ба ду гурӯҳи асосӣ ҷудо мешаванд: кометаҳои дароздавр ва кометаҳои кӯтоҳдавр, ки вобаста ба даври гардишашон аз 200 сол хурд будаш ба кометаҳои кӯтоҳдавр ва аз 200 сол зиёд будаашро ба кометаҳои дароздавр ҷудо мекунанд.
асосан аз рӯи фарзияҳои зиёде пайдоиши кометаҳо ба абри Оорт, абре ки системаи офтобиро моро пурра фатҳ кардааст, алоқаманд мекунанд. Яъне асосан аз ҳамон минтақаҳо пайдо шудан кометаҳои кӯтоҳдаврошам дар дохили системаи офтобии мо ба вуҷуд омаданд ва астероидҳо бошад, онҳо асосан миқдори бениҳоят зиёдашон, яъне массаи асосияшон дар байни мадорҳои сайёраи Миррих ва сайёраи Муштарӣ қарор доранд ва метеорҳо бошад, ин боқимондаи кометаҳо ва астероидҳо мебошанд. Ин ҷирмҳо манбаъҳои аввалияи пайдоиши системаи офтобии мо ба ҳисоб мераванд. он ба мо нишон медиҳад, ки коинот зинда, пурҳаракат ва пур аз асрор аст. шояд имрӯз мо якчанд ҷирмро мушоҳида кардем, аммо фардо чунин кашфиётҳо метавонанд тасаввури моро дар бораи ҷойгоҳи инсон дар коинот тағйир диҳад. оё мо дар олам танҳоем? илм ҳанӯз дар ҷустуҷӯи посух аст. аввалин маротиба вақте ки якумин кометаи байни ситоравире ки мушоҳида карданд соли 2017 буд ва ӯ бо рафтори ғайримуқаррарӣ, вале нисбат ба ин кометаи CI Atlas ки мо айни замон дар борааш мегӯем, фарқияташ дар он буд ки ӯ андозаи хурд ва дурахшонии камтар, яъне фаъолияти камтар нишон дода буд. Вале аз рӯи ҳамун траекторияш ва аз рӯи ҳамун мадоре ки ӯ доро мегардад, яъне ки онҳо ба таври мадори сарбаста нестанд, мадори кушода доранд. бояд ки мадорҳо ба шакли эллипсӣ ё ки доиравӣ ё ки параболӣ, гиперболӣ бошанд. Ба таври гиперболӣ вақте ки бошад, он як нуқтаи наздикшавӣ дорад ки нуқтаи перигели ё ки масофаи наздиктарин аст ва нуқтаи афели ки дуртарин масофа дорад, ҳамун нуқта ба ҳамдигар яъне ки сарбаст нестанд. агар мо ҳамун траектория дар давоми фаъолияти умумии ҳамун комета агар нигоҳ кунем, сарбаст нестанд. бинобар ин траектория ё ки масири перболӣ доштани онҳо нишон медиҳад ки ин объект аз берун аз системаи офтобӣ ворид гардидааст. дуюм ин ки рафтори ӯ якбора бо суръати калон ворид шудану ва ҳамун ҷозибаи офтобро гӯё ки эҳсос намекунад. ба суръати калон ки дохил ки мешавад, ӯ як ҳолате нишон медиҳад ки дар осмон вақте ки мо мушоҳида мекунем, ҳангоми мушоҳида кардан дар ҳамун майдоне ки майдони биниш ном дорад, дар майдони биниш зуд мавқеаш иваз шуда меистад ва ҳамин ивазшавиам барои баъзеҳо яъне асос шуд ки гӯё ки ин мавҷудоти ғайризаминӣ бошад. вале ин ҳамун кометае буд ки рафтори ӯ ба ҳамин яъне гуфтаҳои боло мувофиқ меомад. ӯ аз масофаи байни яъне ки аз байни ситоравӣ ворид гардидааст. дар таърихи мушоҳидавӣ аст ки сеюмин объект гӯё ки ба системаи офтобӣ ворид мешавад. вале фикр мекунам ки то ин замоне ки мушоҳидаҳо буданд ва дар бораи объектҳои беруни яъне байни ситоравӣ маълумотҳо дар он мушаххас набуд, шояд ки дигар кометаҳо ҳам пештар аз ин ворид шуда бошанд. вале аз ҳисоби ки маълумотҳо дар ин соҳа гӯем ки мукаммалтар набуд, аз рӯи таърихи мушоҳидавӣ нишон медиҳад ки аввалин маротиба соли 2017 ва баъдтар соли 2019 боз як кометаи дигар, ҳамин кометаи байни ситоравӣ ворид шуд ва инчунин кометае ки айни замон дар борааш мегӯем, 1 июли соли 2025 вориди системаи офтобӣ гашт. вале мо намегӯем ки ина 1 июл соли 2025 ворид гардид. 1 июли соли 2025 ина аввалин маротиба ҳамун телескопе ки дар Чили ҳаст, Атлас, яъне ба қайд гирифту ва ҳамчун объект буданаша ба маркази таҳқиқоти сайёраҳо пешниҳод карданд ва ҳамчун объект ба қайд гирифтанд ва аввалин санаи ба қайдгирӣ ҳамчун кометаи байни ситоравӣ буд. вақте сухан дар бораи ҷирмҳо аз берун аз системаи офтобӣ ворид шуда меравад, яке аз саволҳои асосӣ чунин аст: онҳо аз чӣ сохта шуданд ва чӣ гуна аз ҷирмҳои маъмулии мо фарқ мекунанд? олимон мегӯянд, ки ҷирмҳои байни ситоравӣ маъмулан омехтаи мураккаби моддаҳоро дар бар мегиранд. дар таркиби онҳо ҳам унсурҳои сахт ва ҳам моддаҳои яхмонанд мавҷуд буда метавонанд. қисмҳои асосии чунин ҷирмҳоро моддаҳои сахт ташкил медиҳанд: санг, минералҳо ва дар баъзе ҳолатҳо металлҳо. ин моддаҳо дар муҳитҳои хело сард ва фишорҳои баланди кайҳонӣ ташаккул меёбанд. олимон тахмин мекунанд, ки чунин ҷирмҳо метавонанд боқимондаи ташаккули сайёраҳо дар дигар системаҳои ситоравӣ бошанд
пораҳое ки ҳангоми бархӯрдҳо ё ноустувории ҷозиба дар системаи худ берун партофта шудаанд. дар баробари моддаҳои сахт дар таркиби бисёр ҷирмҳои байниситоравӣ ях низ мавҷуд аст. ин ях метавонад аз об, гази карбон, метан, аммиак ва дигар моддаҳои зудяхшаванда иборат бошад. маҳз ҳамин қисми ях монанд аст ки ҳангоми наздик шудан ба офтоб фаъол мегардад. ин объект аз ҷониби олимони институти астрофизикаи академияи миллии илмҳои тоҷикистон низ мушоҳида карда шуд ва зимни мушоҳидаҳо маълум гардид ки ӯ як кометаи маъмулӣ мебошад ки аз фазои байни ситорагӣ вориди системаи офтобӣ гардидааст ва ӯ дар моҳҳои октябр ба масофаи наздиктарин ба офтоб ҷойгир шуд ва инчунин 19 декабр бошад ӯ дар масофаи наздиктарин ба замин яке аз масофаи наздиктарини хеш доро гардид ки ба тақрибан 1,8 ё 2 воҳиди астрономиро дар бар мегирад. ёдовар мешавем ки як воҳиди астрономӣ ин масофаи байни замину офтоб мебошад ки 150 миллион километрро дар бар мегирад ва аз рӯи траектория яъне ки масири ҳаракати ин комета ки гиперболӣ аст ӯ пас аз оне ки аз назди офтоб мегузарад ва ӯ бо суръати калон ки доро буд ва баргашта боз ба мавқеи аввалаи худ бояд баргардад. аз рӯи ҳисобҳо маълум мегардад ки ӯ 16 марти соли 2026 ӯ аз масофаи наздиктарин ба сайёраи калонтарини системаи офтобии муштарӣ аз канори ӯ рад мешавад ва эҳтимол меравад ки аввали солҳои 2030 ӯ системаи офтобиро тарк кунад. яке аз ҷанбаҳои ҷолибтарин барои олимон эҳтимоли мавҷудияти молекулаҳои органикӣ дар чунин ҷирмҳо мебошад. ин молекулаҳо асоси химиявии ҳаёт ба ҳисоб мераванд. олимон мегӯянд ки дар муҳити байниситоравӣ реаксияҳои мураккаби химиявӣ метавонанд ба вуҷуд оянд. аз ин рӯ ҷирмҳои байниситоравӣ метавонанд моддаҳоеро дар бар дошта бошад ки дар ташаккули ҳаёт нақш доранд, ҳарчанд худи онҳо зинда нестанд. чаро таркибашон барои илм муҳим аст? омӯзиши таркиби чунин ҷирмҳо ба олимон имкон медиҳад бифаҳманд ки дар дигар системаҳои ситоравӣ кадом моддаҳо маъмуланд, шароити физикӣ ва химиявии он, муҳитҳоро таҳлил кунанд, фарзияҳоро дар бораи пайдоиши ҳаёт дар коинот санҷанд. ҳар як ҷирми байниситоравӣ мисли намунае ки худ ба назди мо омадааст. ҷирми сеюме ки имрӯз олимон аз он ҳарф мезананд, имконият медиҳад ки маълумотҳо бо ду ҳолати қаблӣ муқоиса шаванд. ин ба илм кӯмак мекунад ки аз мушоҳидаҳо ба таҳлили қонунмандӣ гузаранд. мутахассисон умед доранд ки омӯзиши таркиби ин ҷирм ба мо тасаввури дақиқтар дар бораи гуногунрангии коинот медиҳанд. агар мо кометаи якум 1А-ро аз рӯи диаметр баҳодиҳӣ кунем, тақрибан 200-300 метрро ташкил медод. яъне аз 100 то 300 метр тақрибан диаметраш буд. кометаи 2А Атлас диаметраш тақрибан то 1 километр 2 километра баҳогузорӣ карда шуд, яъне дақиқ муайян карда нашуд. аммо имрӯз баҳодиҳӣ аз рӯи диаметр кометаи 3А Атлас бошад, яъне ин то 6-7 километрро ташкил медиҳад, аммо то ба ҳол дақиқ муайян карда нашудааст. инчунин шаклу андозаи комета ба пуррагӣ маълум нест. масалан кометаи 1А шакли яъне дарозро дошт. кометаи ва астероид монанд буд. кометаи 2А бошад пурра ба кометаҳои системаи офтобии мо шабоҳати бениҳоят зиёд дошт. танҳо сабаби эксцентриситети зиёд, хориҷшавӣ ва фаъолнокии ғайри чашмдошти он байниситоравӣ будани онро нишон медод. аммо кометаи 3А Атлас бошад аз рӯи мушоҳидаҳои кайҳонӣ ва аз рӯи мушоҳидаҳои заминӣ ҳатто струя, яъне яку якбора аз худ хориҷ кардани бениҳоят зиёди газу чанг мушоҳида карда шуд. кометаҳо вақте ки ба офтоб наздик мешаванд, онҳо аз худ газу чанг хориҷ карда дум ба вуҷуд меоранд, яъне дум пайдо мешавад. ва дар кометаи 3А аз рӯи мушоҳидаҳои заминӣ думе ки ба самти офтоб нигаронида шудааст мушоҳида карда шуд, ки яке аз хусусиятҳои фарқкунандаи кометаи мазкур ба ҳисоб меравад.
ҷирмҳое ки аз берун ба системаи офтобӣ ба ҳудуди мо ворид мешаванд, падидаи тасодуфӣ нестанд, балки як қисми равандҳои бузурги кайҳонӣ мебошанд. онҳо гувоҳӣ медиҳанд, ки системаҳои ситоравӣ бо ҳам дар иртиботанд, дар коинот доимо дар ҳаракат аст. омӯзиши се ҷирми байни ситоравӣ, ки то имрӯз мушоҳида шудаанд, нишон медиҳанд, ки системаи офтобии мо муҳити пӯшида нест. он метавонад бо моддаҳое рӯбарӯ шавад, ки дар дигар гӯшаҳои коинот ташаккул ёфтаанд. таркиби чунин ҷирмҳо омехтаи моддаҳои сахт, яхманд ва эҳтимол молекулаҳои органикӣ барои илм аҳамияти бузург доранд. ин моддаҳо метавонанд маълумот диҳанд, ки дар дигар системаҳои ситоравӣ чӣ гуна шароити физикӣ ва химиявӣ вуҷуд доранд. барои олимон чунин ҷирмҳо мисли намунаҳои табиии кайҳонанд, ки бидуни парвоз ба масофаҳои азим ба дасти мо мерасанд. онҳо имкон медиҳанд фарзияҳо дар бораи ташаккули сайёраҳо, гардиши модда дар коинот ва ҳатто пайдоиши ҳаёт санҷида шаванд. ҳарчанд илм имрӯз ҷавоби қатъӣ ба саволи мавҷудияти ҳаёт дар берун аз замин надорад, аммо ҳар як чунин кашфиёт доираи донишҳои моро васеъ мекунад ва саволҳоро дақиқтар месозад. камете ки мушоҳида кардан ва бисёр савду садоҳо бисёр шуд, ки объекти сунъӣ мебошад. ҳангоми мушоҳида кардан дар расадхонаи астрономии Тоҷикистон муайян гашт, ки ин объект албатта кометаи CI Atlas дорои кома мебошад, дорои думи хурдакак мебошад ва мадори кометавӣ аст. аз рӯи мушоҳидаое ки дар Тоҷикистон гузаронда шуд, муайян карда шуд, ки объекти яъне ки сунъӣ не, объекти табиӣ аст ва ин объект аз берун аз системаи офтобӣ ва системаи офтобии мо воруд шудааст. ҷирми сеюме, ки имрӯз таваҷҷӯҳи олимонро ҷалб кардааст, на танҳо идомаи як силсилаи нодир аст, балки нишонаи он мебошад, ки мо дар остонаи фаҳмиши амиқтари равандҳои байни ситоравӣ қарор дорем. илм қадам ба қадам пеш меравад ва ҳар як чунин меҳмони кайҳонӣ моро ба дарки беҳтари коинот ва ҷойгоҳи инсон дар он наздик мекунад.